Салом алайкум бародаро, салом алайкум ба ҳама мардами коргар. Марҳамат, якчанд ҷойҳои нави корӣ барои шумо. Коргар дар цехи брусчатка. Коргар лозим дар цехи брусчатка бо таҷриба бошад. Илтимос, одамое ки дар цехи брусчатка кор кардагӣ нестед, занг назанед. Коргари бо таҷриба дар кор. Коратонад. Суруға шаҳри Душанбе, поёни корвон. Маош 4000 сомон. Телефон дар комментария. Разнорабочий дар цехи тушбера, пилмени. Дар цехи пилменбарорӣ коргари ҳамакора разнорабочий лозим. Сину сол аз 20 то 30. Суруға шаҳри Душанбе, колхози Россия. Маош 4000 сомон. Телефон дар комментария. Коргар разнорабочий дар цехи кунҷорабарорӣ. Дар цехи истеҳсоли кунҷора разнорабочий лозим. Зан ва мард. Маълумоти пурра тариқи телефон. Суруға ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. Маош 3900 сомон. Телефон дар комментария ва описанияи видео. Ёрдамчӣ, шогирди усто дар цехи мебел. Дар цехи мебелбарорӣ шогирд барои усто лозим. Суруға шаҳри Душанбе. Маош 2400 сомон. Телефон дар комментария. Разнорабочий дар мағоза. Коргар разнорабочий лозим дар магазин. Абед бе пул. Суруға шаҳри Хуҷанд. Маош 3500 сомон. Телефон дар комментария. Коргар дар цехи об. Коргар лозим дар цехи об. Сину сол аз 18 то 30. Реҷаи корӣ аз соати 7:45 то 6 бега. Абед аз ҳисоби корхона. Суруға шаҳри Душанбе, 33 микрорайон. Маош 2400 сомон. Телефон дар комментария.